أروي لكم عن قصة للمصطفى إذ قام يوما في الجهاد منظما رص الصفوف كما الصلاة تصفهم فكأنهم بنيان سد أحكما وتجول المختار بين صفوفهم فإذا بشخص بينهم متقدما قد غير الصف القويم خروجه نظر الرسول إليه ثم تبسما وبعود غصن للصفوف عاده وعاد للصف القويم تقوما. ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз анами канали Омина ҳаматарафаро барои шумо тавсия медиҳам. Беҳтарин каналай. Тамоми намуди саволҳо дар бораи ҳами зиндагии Россияда чӣ хел гражданства мекунӣ, аз чӣ ҳисоб кардан дар корай, пасобия гудакура туғрӣ кунӣ, барои родом документ чӣ дар корай, ҳамаша дар каналшон фаҳмондагия савол метиҳанд, ҳамаи саволои шуморо ҷавоб метиҳад. ҳамаи ҳами влогошон дар бораи зиндагии худшонай беҳтарин зиндагӣ доранд, дар шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунанд. Влогошон интереснее дӯстони азиз, дароен пушаймон намешавед. ё подписчикошон хеле зиёдай, каналшон нағзай активаш бо хостанд ки дар канали ма як бори дига барои шумо реклама кунем, бубинем ки бо ягон одаме ки ҳастай ки дарам хали бороҳо мехоҳа фаҳма, дар канали ҳамино ҳамаш ҳастай саволу ҷавоб мешава. ҳами саволе ки шумо метиҳед ва ё видео када ҷавоб метиҳанд, ҳамаша мефаҳмонанд, ҳами хел дузандагира мекунанд. Тамоми намуди ки зан ҳунарҳо дорад дар канали ё дида мешавад. Дӯстони азиз, дарои аз номи канали Мамалаев салом расонен, силкаша закрепид мекунам, обуна шавен, ҳам тамошо кунен, саволотуна нависенша, ҳатман ҷавоб метиҳад. Инохчон гражданства доранд, дар чандин солҳошо дар Россия зиндагӣ мекунанд, доир ба саволҳои ҳуқуқшинос ҳам боша, ҳамаша барои шумо ҷавоб метиҳанд. Бачаакшон касалай, дар бораи касали бачашон, аз чӣ сабаба мехе беморай, ҳамаша дар видеошон гуфтагиянд. Дар бораи чанд намуд бемориҳо, доруҳо тайёр кардагӣ нишон додагиянд, тавсияҳо додагиянд. ҳатман дароен тамошо кунем, барои худ як чизе меомӯзем. Раҳмати калон дӯстони азиз, барои дастгиритон беҳад миннатдорам ки аз номи ма обуна мешавен. дӯстони азиз, имрӯз тарзи тайёр намудани торти бе миксер, торти бе духовка, торт на сковородке барои шумо тайёр мекунам. ҳатман то охира тамошо кунен, лайка фаромӯш накунен. ба мо дар корай 250 грамм шир, як пачка разрыхлитель, 100 миллиграмм, ним пиёла рӯған, 3 қошиқ пур какао, 1 пиёла камтар шакар, 4 дона тухм ва 1 стакан орд. Тамошо кунед дӯстони азиз, ҳамаша оддӣ када фаҳмондум, дар пиёла гирифтум ки шумо буфаҳмед. ин амиҷа 4 дона тухма аввал мешканем, бо шакар лат мезанем. Шакар айнем бинед 1 пиёла пур нестай, 200 граммай ҳамиҷа. ҳам хел я 5 дақиқа бори лат мезанем, барое ки шакар об шава даруни тухм да камтар. анам хел ки лат заденша, баъд меандозем шир, равған, орду, разрыхлитель ва какао охирда меандозем. камтар як аралаш мекунем. орд 270 грамма дӯстони азиз, инам як стаканое ки инами 250 грамма пур ба пур боша 270 грамм мешавад. барое ки орда объёмуш бисёртарай, чем шакара бигирем, дар вид бисёртар метавад. як стакан орд меравад. инам хе дӯстони азиз, ҳамаша меандозам, какао меандозам. ами 2 бор меандозума, аралаш мекунам. худаш туғрия рецепт, ҳамаи чизош норма қатъия. ин як торте мешава ки размери средния, размери 22 сантиметр мешава. сковородка 26 сантиметрай ҳозир ман мепазам, лекин размери торт мон 22 сантиметр мешава.
камтар лавакуша мебурем. Вақти сковородкада дохтем камтар ама хел равған мекунем. ҳар боре ки ҳами яктаи мепазем коржа равған мекунем. Равғани бисёр не аму олуда ҳай ба аму олудагиш мешакем бо намхе якнимтаи мерезем. Якним кавлези мерезем. Коржои мо 6 дона анамхел мешава. Якним кавлези то ғурияи ҳами рецепта 6 та корж мешава. Размери 26 сковородка. Такша бинен майда антипригадни боша ҳами сковородко бо хубае ки тагиш намечаспа ҳарорати паст дамонед. Беҳад паст дамонена баъд амхе арақ мекуна. Вақти буғ меша ҳавл мешава кришкаша ба салфетка тоза мекунем ки обош нареза дурини сковородкада. Инамхе аввал баланд мемонем, таспон мекунем сковородкара. Баъде ки пухтана сар кардем паст мемонем. Инамхел бинен хе намегардонем ва тарафи дигарша. Ранги торти ки бисквит дар духовка чихе мепаза ами як бор монданда тагу боло вақте ки сахти хушрӯ маҳкам шуд болош анамхел мепаза. Меах ки як омадагия хай бо ай дидан хутон мефаҳмен ҳоҷати гуфтан нест ки чӣ хел мулоим мешай. Ҳамихе ҳол нишон метиҳем ки чӣ хел ай худаш торт. Инами тагиш мебоя болоша ҳамихел меистад. Дигар хали рӯгардон намекунемша. Паст мемонем, дар паст ҳамихе хушрӯ мепаза. Ина дӯстони азиз сковородкара камтарак равған кардагиам. Камтарак бо инами якнимтаи кавлези ма калонай. Кавлезам чанд намуд мешава, расшодшам бигирем. Майдача боша дутаи бурезем. Як торти средни яки нормални мешава. Инамхе бинე ҳавл кадестай буғ мешава ҳаму кришкашда. Инамхе мяхке ами буғ ки шуд сразу ба салфетка тоза кунем бо обратно кришкаша монем бо 1-2 дақиқаи дига меиста. Ва зубочистка проверка кунем ки ҳами дарунашда ки зубочистка олуда нашава пухтагия мегиренша. Ина дуюмшам гирифтам. Камтарак ами рӯған олуда мекунем. Тамом 6 та корж меша духтаро. И якта закаси дӯсти азиз буд ки барои занҳои муҳоҷир, занҳои ғариб ки духовка надорем гуфт як торт тайёр кунем. Гуфт бе духовка боша. Анами баҳри шумо ай дӯсти азиз ки торти кам масрафи кам харҷ дар бисквити ки ранги сказка мешава қабат тинуктарак анамхел мекунем. Агар каседа ки бо маъқул боша ҳами 3 та бисквити ғавсаки баландак мешава. 3 та корж меша баланд. Ман хостам ки тинуктарак бия ки барои крема питатса карданаш осон шава. Ғавстар боша бо назар ба хел тинуктара дер питатса мекунам. Мумкин бо хушрӯ питатса накуна. Анамхел гирдоша рост мебурем. И торта метонам бе миксер одаморам тайёр кунан. Миксер надошта бошен анами рецепта тайёр кунен. Духовкада пазен духовка дошта бошен. Духовка набошен ам бо тарзи тайёр кардагӣ ма тайёр кунен дар сковородка. 600 грамм сметана мегирем. 600 грамм анамхе 20%. Бо якта анамхе сугушонка ҳамроҳ мекунем. Сугушонкара 300 грамма ва 380 грамма ҳастен ин баночкои тайёрош. Хо яктам халия ҳамаша меандозем мекунем барое ки ширинаки хушрӯ шава. 20% камтар маззаш хали тиршаки бадам нестае, хали ширин нестае. Сметанаш ранги 25. Агар 25% сметана ам дошта бошен ҳеҷ гап надора. Гирен осонакай ҳамахел бе миксер аралаш мекунен. И торт гӯё бе миксера мешава. Намхе сметанара бо ҳамроҳи сукушонка. Ҳамаи сукушонкара андозем барое ки ширинӣ бо хушрӯ мешава. 25% назар ба 20% ширинтарай сметанаш. Ҳамирам ҳози ширин мешава. Баъд гуфтанд ки мо мезанем чанд савол меша барои ҳами сметана тинук мешава. дӯстони азиз инамихе ма ҳозир дар пеши шумо ҳамроҳ кардистам, якҷоя кардистам, лат задистам. Бинен чанqa тинук мешава. Бисёр тинук намешава, хушрӯа ғавсак меиста.
ина бинед ами крем худаш маълума чанд қағавсак шудаге. Инам хе креми сметана бо беҳад ба маззаи тез питатса мекунад. Ҳами 3 соата питатсаи хушрӯ мекунад. Торти тез тайёрай. Ма ами бегаҳида тайёр кардестам. Инами хел ҳамаша барои ужиншон тайёр дорум гудакора. Як хоҳиши дӯсти азиз буд, бо ҳам гудакорам ами хел торти якум бора ма ами торти на сковородка тайёр кардестам. Торти дар сковородка беҳад осонак будай. Нотарсида рисковат накунед. Ма кардам, шумо бинед бо ҳамин рецепт. Ҳамаша ма дар описания менависам. Бо диден хитон ки ба пиёла чен кардам барои шумо осон шавад. Стакане ки шир доштак, ҳамин шира маълумай 250 грамм шир ҳамин хел ба стакана маълумай гирен. Ҳамин стакано обични бисёр 250 грамма. баъд крошкаш камтар кам зиёд кард. Ма крошкаша камтар шуда ами гирдош кардам. Болош ҳам хе какао кардам. Осон накардам ки барои як хоҳиш як дӯст буд ки мо дар ғарибӣ ҳама шароитша надорем. Торти бо роҳи осон гӯем ки мо тайёр кунем. Анам хе болоша какаоеро хат кардам. Ранги шоколадай маззаи какао. Какао ҳам чанд намуд меша. Ҳастае ки маззаш ранги қимчае, ҳастае ки маззаш талхай. Шумо ҳатман ёверра хат гирен. Дар ҳамаи ҷо ҳастай. Беҳад маззаш хушрӯвай шоколадни бамазза мешавад. дӯстони азиз, иҷода бо ҳам хомшӯрбо тайёр дорам. Торт ва хомшӯрборо як бора сар кардам тайёркуниша. Барои хомшӯрбо бисёр ҷӯшидан мегирад. Дар вақти ҷӯшидани хомшӯрбо ма бекор наистам. ҳам тортам тайёр мекунам. Барои шумо рецепти хомшӯрбое ки ман тайёр мекунам, анам хел устағон қатъи устағонои сағалои калон боша, ман ба ҳамиё хомшӯрбои бамазза тайёр мекунам. Вақте меҷӯшам хел кафкошам мегирам. Медонам ки ҳама медонад ин рецепти хомшӯрбо осонай ва тарзе ки ман тайёр мекунам барои шумо нишон додестам ки фақат чизои ширинӣ набоша, балки хӯрокам боша, салатам боша, чизое ки необични барои шумоам боша. Тайёр мекунам. Инам хе вақте ки меҷӯша, ним соат ҷӯшид, ман медозам нахтша. Нахти ки заморозка кардагим, ҳам медозам. Якта сабзӣ медозам, тамом. Барои кӯдакои ман сабзӣ намехӯрам бисёр. Як Зайнабҷон мехӯрад, тамом. Дигарош намехӯранд. Анам якта сабзира анам ба ҳамин тарз реза карда меандозам. Иҷода ҳозир торта сар кардагӣ набудам. Аввал хомшӯрбора чизоша дохтам, ба торта сар кардам. Намхе мурч, зира, кориандрам ҳамроҳ меандозем, ҷӯшидан мегира. Як қошуқ намак медозам. Барои гӯшто намак кардагӣ шуштагӣ буд. Бохай мебинам намакаш чӣ хел шуд. Бохай намака ҳар кас худаш медонад, туғри мекунад. Ак майда меҷӯша, ман торта сар мекунам. дӯстони азиз, хостам аввал торта партом, баъд хӯроки хомшӯрбора. Ина дӯстони азиз, майда ҷӯшид. 1 соат қариб сабзиву мурчу зира ва ҳама приправош қатъи 1 соат ҷӯшид. Баъд меандозам якта болгарский, якта пиёз. Барои пиёз об меша дарунашда. Якта пиёз меандозам. Пиёзи нами размери средни. Барои деги 6 литрада ман тайёр дорам. Баъд помидор меандозам. Картошкаро охирон. Иё меҷӯшанд. Бо ним соати дига болгарию помидору пиёз меҷӯша. Баъд меандозам картошка. Ба ним соати дига да бо картошка. Ҳамагӣ дар 2 соат, 2.5 соат хомшӯрбои мо тайёр меша. дӯстони азиз, 2.5 соат ба фикрам шуд ҳамин хомшӯрбода тайёр шуд. Вақте ки як сахт меҷӯшонам, ба паст мемонам. ҳамихе паст хушрӯ. Хомшӯрборо баланд мондан дар кор нест ки паст бо маззаш дига мешавад. Баъд як қошуқ томатам ҳамроҳ кардагим. Иҷода коржора пухта гирифтам. Картошкаорам ки андохтам, ба коржора крем кардам. Як қошуқ томати ҳами дамашни боша, дамашни андозем, фарқ надора. Ман томатои хеле магазинӣ андохтам, барое ки камтарак сирхак шава. Хомшӯрбои сафсафед дар тӯи маърака хеле зеб дора. Дар хона мехоҳам ки хомшӯрбо камтарак рангаш сирхча боша.
инам ха дӯстони азиз хомшӯрборам тайёр шуд. Тортам крем кардем. ҳозир ҳами торти мо ним соат истодагиай. кам айда питатса бояд 3 соат биста. ма барои шумо шуда тортам мебурам, барое ки видеора дар буриданша бо видеои оянда да намонам. ҳамин видеода ҳама шава тарзе ки чихе қабатош мебӯя ма барои шумо ҳозир нишон метиҳам. Мебурам ва меиста 3 соат пас ма баъд питатса кад баъд бурида гудакода метиҳам. торт амихе бисквит бори омадагия нешни мулоимакай. Хай як бор тайёр кунед ай ҳамин рецепт, баъд мефаҳмед ки чихе мебӯя. намха дӯстони азиз ҳозир мебурам бинен. Лайка фаромӯш накунед. Лайк бесплатная, фақат барои дастгирӣ, барои поделиться лайк мода дар корай. Ай лайк мо ягон сум намегирем, фақате ки лайк видеои моро поделиться паҳн мекунад ки то дигароам бинану ҳамхе каналҳоро хабардор шаванд, дароянд бо як чиз ба хучона меомӯзанд. барои ҳамӯ барои лайк мондан дастгирӣ кунед, лайка бомонед. ина дӯстони азиз торта буридам. бинен 6 қабат ранги торти сказка бори омадагия, бисквити шоколадни бо тарзи осон, ягон гулмонӣ, ягон кори қин нестайша. намхе обични як барои чойхӯрӣ инамхе мешава. хай бо тайёр кунем маззашона хутон мефаҳмем ки маззаш чӣ хел омадагия. ина бинен оли кремоша питатса накадаю хай бо мулоимакай. бо питатса кина бо мулоимтар мешава. ина бинен. раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгириётон. дӯстони азиз видеои оянда анамихе красни бархта пирожниёша барои шумо пешкаш мекунам. ҳатман дастгирӣ кунед то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.